бинандагони гиромӣ, акнун таваҷҷӯҳ намоед ба гузориши омоданамудаи ҳамкорамон Шӯҳрат Тағоимуродзода аз Сароясати хадамоти давлатии оташнишонии Вазорати корҳои дохилӣ. сӯхтор ҳодисаи пешгӯинашаванда буда сабабу омилҳои зиёд дорад ва алангаи он дар як лаҳза иншооти гуногун ҳаҷм ва молу амволи зиёди сокинонро ба коми худ мекашад. Бо мақсади пешгирии сабабу омилҳои мусоидаткунанда ба сӯхтор, чандест ки аз ҷониби Сароясати хадамоти давлатии оташнишонии Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон гурӯҳҳои корӣ ташкил шудааст ва аъзои он фаъолияти тарғиботии худро ба роҳ монданд. Ин навбат чунин тадбирҳои тарғиботӣ аз ҷониби кормандони хадамоти давлатии оташнишонӣ дар кӯчаи Абдулло Назриеви ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе ба роҳ монда шуд. Истифодаи сарфакоронаи нерӯи барқ, корбурди дурусти таҷҳизоти барқӣ ва зарфҳои газӣ, аз рӯи талабот гузарондани хатҳои интиқоли барқ аз ҷумлаи мавзӯъҳое буданд, ки доир ба онҳо миёни сокинон бо усули хона ба хона корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронда шуд. мақсад аз чунин гузарондани чорабиниҳо пешгирӣ намудани ҳар гуна ҳодисаҳои сӯхтор мебошад. аз ин лиҳоз аз тамоми шаҳрвандон ва сокинони маҳаллаҳои истиқоматӣ хоҳиш ва дар навбати худ талаб карда мешавад, ки қоидаҳои бехатарӣ аз сӯхторро риоя намуда ҷони худ ва дигаронро ҳифз намоянд, чунки пешгирӣ намудани ҳодисаи сӯхтор беҳ аз хомӯш намудани он ба ҳисоб меравад. дар баробари самтҳои дигари фаъолият ҳамзамон аз ҷониби нозирони Сароясати хадамоти давлатии оташнишонии Вазорати корҳои дохилӣ дар иншооти гуногун таъинот тадбирҳои назоративу дастурдиҳӣ низ тақвият ёфтааст. зеро мушоҳида ва таҳлили кормандони соҳа нишон медиҳад, ки кам нестанд ҳодисаҳои нохуши сӯхтор дар манзилҳои истиқоматӣ, ки аз беэҳтиётии сокинон ва истифодаи нодурусти дастгоҳҳои барқӣ ба миён омаданд. аз ину зимни гузарондани тадбирҳои соҳавӣ аз сокинони маҳалла талаб гардид, ки дар самти истифодаи қувваи барқ, зарфҳои гази моеъ ва дастгоҳҳои барқӣ эҳтиёткор бошанд ва ҳатман қоидаҳои бехатарии сӯхторро риоя намоянд, зеро ин амал пеш аз ҳама ба манфиати худи сокинон аст, чунки дар ҳолати риоя нашудани ин талабот ва сар задани сӯхтор молу амволи худи сокинон нобуд мешавад ва хисороти зиёди моддӣ мебинанд. ҳамин аст ки аз ташкили чунин чорабиниҳои тарғиботӣ сокинон низ изҳори қаноатмандӣ намуданд. зимни гузарондани чунин тадбирҳои назоратӣ маълум шуд, ки дар бархи маврид хатҳои интиқоли барқ низ хилофи талаботи мавҷуда дар ҳудуди маҳалла гузаронда шудааст. дар ин баробар аз ҷониби сокини ин маҳалла дар атрофи зеристгоҳи барқӣ хонаи истиқоматӣ бунёд шудааст, ки он хилофи шартҳои техникӣ, қоидаҳои бехатарии сӯхтор мебошад. аз ин рӯ бо соҳибмулки иншоот тадбирҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронда шуд, зеро ин ҳолат метавонад ҳодисаи нохушро ба миён орад. анҷом додани чунин тадбирҳо барои бартараф намудани камбудиҳои ҷойдошта дар самти риояи қоидаҳои бехатарии сӯхтор, пешгирии ҳодисаҳои нохуш ва татбиқи ҳамаҷонибаи нақшачорабиниҳои Сароясати хадамоти давлатии оташнишонии Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон мусоидат менамояд. минбаъд низ дар дигар шаҳраку маҳаллаҳои ноҳияҳои пойтахт чунин чорабиниҳо ташкилу ба роҳ монда мешавад.